пурсидед, ҷавоб медиҳем. Дар кадом ҳолат волидон метавонанд аз ҳуқуқи падару модарӣ маҳрум шаванд? тибқи моддаи 69 Кодекси Оилаи Ҷумҳурии Тоҷикистон, волидон ё яке аз онҳо метавонанд аз ҳуқуқи падару модарӣ маҳрум карда шаванд, агар онҳо аз иҷрои ӯҳдадории падару модарӣ аз ҷумла додани алимент қасдан саркашӣ кунанд. бе сабабҳои узрнок аз таваллудхона, таваллудгоҳ ё муассисаи дигари тиббӣ ё тарбиявӣ, муассисаи ҳифзи иҷтимоӣ аҳолӣ ва ё дигар муассисаҳои монанди он гирифтани фарзанди худро рад намоянд, аз ҳуқуқи падару модарии худ сӯистифода намоянд, ба фарзандон муносибати бераҳмона кунанд, аз ҷумла нисбати онҳо зӯроварии ҷисмонӣ ё рӯҳиро раво бинанд, ба дахлнопазирии ҷинсии онҳо суиқасд намоянд, майзада ё нашаманди ашадӣ бошанд, бар зидди ҳаёт ва саломатии фарзандони худ ё саломатии ҳамсари худ қасдан ҷиноят содир карда бошанд. Боз суол доред? Пас ба мо нависед. роҳи осони рафъи ташнагӣ ва хастагӣ кадом аст? Шарбатҳои нури зулол интихоби беҳтарин барои барқарор кардани тавоноӣ ва эҳсоси нерӯмандӣ. Нури зулол, лаззату фоида дар ҳар як қатра.